дуруд. ахбори радиои тоҷикистон аст. пешниҳоди шумо дар студия мафтуна холматзода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. сафари кории пешвои миллат ба шаҳри Роғун ва ифтитоҳи як қатор иншоот. муаррифии дастовардҳои соҳаи хӯроквории тоҷикистон дар нахустин намоишгоҳи байналмилалии саноати хӯрокворӣ. сайругашти шабонаи сокинону меҳмонони пойтахт дар остонаи Истиқлол. ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи ахбори радиои тоҷикистон. имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Роғун ташриф оварда як қатор иншооти таъйиноташон гуногун аз ҷумла бинои нави прокуратура ва нозироти андозро мавриди истифода қарор доданд. ҳамзамон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нерӯгоҳи Роғун аз хобгоҳи бунёднамудаи ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷикгидроэлектромонтаж боздид намуданд. дар ҳамин ҷо ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамзамон лоиҳаи нави биноҳои иловагӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон ки дар оянда бунёд мегарданд муаррифӣ карда шуд. дар идомаи боздиди кори президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нерӯгоҳи Роғун бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар сарбанди ин иншооти бузурги гидроэнергетикӣ шинос шуданд. бино ба иттилоъ паҳнои сарбанд дар поёни он 1800 метр, паҳнои он дар боло 612 метр, паҳнои тахтапушти сарбанд 20 метр ва ҳаҷми умумии маводи дар сарбанд хобонидашаванда 79 миллион метри мукаабро ташкил медиҳад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ аз ҷараёни корҳо дар нақби нақлиёти 39 боздид намуданд. нақби нақлиёти 39 яке аз иншооти муҳими нерӯгоҳи Роғун буда барои таъмин намудани дастрасии нақлиёт аз соҳили рост ба қисмати поёнии маҷмӯи нерӯгоҳ ҳам дар давраи сохтмон ва ҳам дар давраи истифодабарии нерӯгоҳ пешбинӣ шудааст. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки иҷрои корҳои ҳаҷман бузурги сохтмонӣ дар шароити мураккаби зиризаминӣ натиҷаи истифодаи таҷрибаи пешрафта, технологияи муосир ва заҳмати мутахассисони ватанӣ буда, зарур аст ки барои боз ҳам босифат ва сари вақт иҷро намудани корҳои бунёдӣ талоши бештар варзида шавад. имрӯз дар шаҳри Душанбе нахустин форум ва намоишгоҳи байналмилалии саноати хӯрокворӣ Тоҷикистон 2026 оғоз ёфт ки дар он дастовардҳои соҳаи хӯроквории Тоҷикистон дар солҳои соҳиб истиқлолӣ муаррифӣ гардиданд. гузориши омода намудаи ҳамкорамон Бузургмеҳри Алӣ идомабахши ин мавзӯъст. дар Душанбе аввалин форуми байналмилалии саноати хӯроквории Тоҷикистон ҷараён дорад ки дар кори он беш аз 500 намоянда аз 15 кишвари дунё иштирок доранд. дар кори форум масъалаҳои рушди соҳа, ҷалби сармоягузорӣ ва ҷорӣ намудани технологияҳои муосир баррасӣ мегарданд. чорабинӣ аз ҷониби вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон бо дастгирии ҳукумати кишвар ташкил карда шуд. дар он беш аз 500 намоянда аз 15 кишвар аз ҷумла истеҳсолкунандагони маҳсулоти хӯрокворӣ, шарикони байналмилалӣ, намояндагони корпуси дипломатӣ, коршиносон ва доираҳои тиҷоратӣ иштирок намуданд. зимни форум гуфта шуд ки баргузории чунин чорабиниҳо барои эҷоди ҳамкориҳои нав, ташаккули занҷираҳои нави таъминот ва таҳкими робитаҳо байни истеҳсолкунандагони ватанӣ ва шарикони хориҷӣ аҳамияти муҳим дорад. имсол вазорати саноат ва технологияҳои нав 5 форуми соҳавиро баргузор мекунад. ин чорабиниҳо барои татбиқи иқтидори бузурги Тоҷикистон дар самти содироти маҳсулоти хӯрокворӣ ва рушди истеҳсоли воридотивазкунанда муҳиманд. ҳоло Тоҷикистон ҳамасола қариб $1 миллиард маҳсулоти зарурии хӯроквориро ворид мекунад. мо мехоҳем ин иқтидорро чанд баробар афзоиш дода, на танҳо бозори дохилӣ, балки бозорҳои минтақавӣ ва байналмилалиро низ бо маҳсулоти ватанӣ таъмин намоем. дар доираи форум масъалаҳои муҳими рушди соҳа аз ҷумла сифату бехатарии ашёи хом, имкониятҳои сармоягузорӣ, ҷорӣ намудани технологияҳои нав дар истеҳсолот, инчунин ҳамгироӣ ба занҷираи ҷаҳонии таъминот баррасӣ шуданд. ҳамзамон роҳҳои васеъ намудани ҳузури маҳсулоти Тоҷикистон дар бозорҳои байналмилалӣ, навсозии техникии корхонаҳо ва мубодилаи таҷрибаи пешрафта мавриди муҳокима қарор гирифтанд. дар озарбойҷон 10 ширкат бо сармояи Тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст ки 7 онҳо фаъолият доранд. ба назари мо бо дар назардошти иқтидори ҳамкориҳои ду кишвар ин рақам ҳанӯз кофӣ нест. мо албатта мехоҳем ин иқтидорро минбаъд рушд диҳем.
дар ҷанбасти рӯзи якуми форум иштирокчиён дурнамои ҳамкорӣ, таъсиси робитаҳои нави шарикӣ байни истеҳсолкунандагону паҳнкунандагон ва роҳҳои баланд бардоштани рақобатпазирии маҳсулоти Тоҷикистонро дар бозорҳои байналмилалӣ баррасӣ карданд. имрӯз дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон маҳфили адабию эҷодии шукӯҳи истиқлол баргузор гардид. Гузориши ҳамкорам Нуралӣ Давлат аз рафти маҳфил омода гардидааст ки манзуратон менамоем. дар оғоз президенти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Қобилҷон Хушвахтзода иброз дошт ки олимони академия ҷашни бузурги миллатро бо дастовардҳои арзандаи илмӣ истиқбол мегиранд. гуфта шуд ки миллати тоҷик бо ҷонфидоии фарзандони содиқ ба ватан ба истиқлолу ваҳдат ноил гардид. аз ин рӯ ҳар фарди ҷомеаро зарур аст ки барои ҳифзи он бояд кӯшиш намоянд. ҳамаи мо шумо аз таърих огоҳ ҳастем ки ин истиқлол, ин сулҳ, ин ваҳдат ба осонӣ ба даст наомадааст. дар паҳлӯи роҳбари давлат 150 000 ҷавонмардоне буданд ки ҷони худашонро аз даст доданд ва ин мулки орому осудаву ободро ба мо ҳадия карданд. зикр гардид ки таи 35 соли истиқлол ва ваҳдати комил самтҳои муҳими ҷомеа рушду пешрафт намуд. аз ҷумла ба соҳаи илму адаб таваҷҷӯҳи махсус равона гардид. дар ин муддат аҳли зиёд тавонистанд ки асарҳои арзишмандро эҷод кунанд ва ба ояндагон мерос гузоранд. عزت داشتن و اراده داشتن و استقلال داشتن معنی محتوایی استقلال را ifade میکند. از همین نعمت برخوردار هستیم. پرچم ما به اهتزاز در آورده می شود. سرود ملی ما شنیده می شود و چهره و فرهنگ و تمدن ما و زبان ما صدا می دهد. همین مقدساتی که من ذکر کردم نماد استقلال یک دولت ملی هستند. در ادامه محفل شکوهی استقلال شاعران و ادیبان شعرهای تازه ایجاد خود را که دستاوردهای 35 سال استقلال دولتی را انعکاس میکند قرائت نمودند. با همه علم و فنش از قطعه بر قطعه дар остонаи ҷашни истиқлоли давлатӣ симои шаҳри Душанбе боз ҳам зебову дилрабо мегардад. шабона сокинону меҳмонон дар кӯчаву хиёбонҳо ва маконҳои истироҳатӣ сайру гашт намуда аз фазои идона баҳра мебаранд. дар ин хусус ҳамкорамон Париноз Худобердиева гузориш медиҳад. то ҷашни 35 солаги истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагӣ 20 рӯзи дигар мондааст. чуноне ки мебинем корҳои ободонӣ дар пойтахти кишвар ба авҷи аъло расидааст. кӯчаву хиёбонҳо ва гулгаштҳо ранги дигарро ба бар кардаанд. шиору овезаҳои тараннумгари истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми гӯшаву канори шаҳри Душанбе ба чашм мерасад. ин навбат мушоҳидаҳои мо дар шаҳр нишон дод ки сокинони кишвар ба сайру гашт баромадаанд. хурду бузург дар фазои истиқлол бо рӯҳияи идона дар маконҳои истироҳатӣ қадам мезананду меболанд ки дар чунин муҳит зиндагӣ доранд. пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон беҳад зебо шудагӣ ҳамин одам шаҳр ба мебарояд бисёр зебо. ҳамин қадар хурсанд мешавам ки шаҳри мо ҳамин қадар зебо ба пешрафта истодем. аз он хурсандам ки дар мамлакати мо ҳама шароитҳо фароҳам оварда шудааст барои зиндагии одамон. бисёр хуб аст ки ҳамин қадар мактабҳои олӣ кушода шудааст. ҳамин тавр шаҳри Душанбе дар остонаи истиқлолият на танҳо бо чароғониву бунёди иншооти нав, балки бо шодиву сурури сокинону меҳмононаш ҷилвагар аст. ин фазои идона ва бунёдкориҳои пайваста гувоҳи он аст ки пойтахти мамлакат ба сӯи ободиву пешрафти бештар қадам мегузорад. анҷоми барномаи ахбор аз Радиои Тоҷикистон.